салом бинандагони арҷманди радиои озодӣ. имрӯз ҷумъа 26 сентябр аст ва шуморо ҳоло барои дидани барномаи хабарию таҳлили ахбори озодӣ даъват мекунем. дар 15 дақиқаи дигар дар бораи муҳимтарин таҳаввулоти рӯз дар тоҷикистон ва ҷаҳон хабар хоҳем дод. сархати мавзӯъҳои ин нашр аз ин қарор аст. дар душанбе ронандагони таксӣ дар як ҷаласае бо ширкати ҷура гуфтанд талаботи пардохти ҳаррӯзаи 100 сомонӣ барои кор одилона нест. کسی خواسته سای اومده سای در بالای همین تاکسی هم پول مونده سای هم فویز مونده سای ما نمیدونیم که عرض داد ما در کجا بکنیم. лимити эълон нашуда мақомоти тоҷик мегӯянд шабакаи барқро ба зимистон омода мекунанд, вале сокинон бовар доранд ки дар тоҷикистон ба таври ғайрирасмӣ маҳдудияти барқ ҷорӣ шудааст. خیلی یا اوای اوقات یا بین حموم دا او جوش در کور سیب بسیب نمیشه. 3 сол баъди қарори ҳукумат мақомоти тоҷикистон акнун бахши калони ҷангалҳоро аз хоҷагиҳои деҳқонӣ бозпас мегиранд. аммо хоҷагиҳои деҳқониро мо эътироф мекунем ки ҳукумати ҷумҳурии тӯшон онро қарор додагиаст. дар душанбе имрӯз гурӯҳе аз ронандагони таксиҳои ширкатҳои хусусӣ норизоияти худро аз пардохтҳои ҳатмии 100 сомонӣ баён карданд. субҳи имрӯз бояд маросими шиносоӣ бо замимаи нави кории барномаи ҷура таксӣ баргузор мешуд ва ба кори он ронандаҳои таксӣ даъват шуданд, вале ҷаласа ба эътирози зидди ситонидани пули ҳатмии 100 сомонӣ табдил шуд ва вокунишҳои зиёди интиқодии ронандагонро ба бор овард. масъулон талош карданд ки фазоро ором карда бо ронандагон муколама намоянд. чаро чунин мушкиле пеш омад ва далели ронандагону ширкатҳои таксӣ чӣ аст? алишер зарифӣ ва зарангези наврӯзшоҳ мавзӯъро пайгирӣ карданд. ин ронандагони таксӣ бо дарёфти як паём дар бораи баргузории маҷлисе бо ҳузури намояндагони барномаи ҷура ба ин ҷо омаданд. шуморе ба дохили толор роҳ ёфта, боқимонда беруни дар монданд. масъулони ширкатҳои таксиронӣ ва намояндагони барномаи ҷура гуфтанд ки ҳадаф танҳо фаҳмонидани тарзи истифодаи ин замима аст ва дар рӯзҳои дигар низ чунин маҷлисҳо баргузор мешавад. онҳо ба хабарнигорони радиои озодӣ иҷоза надоданд вориди нишаст шаванд. аксари ронандагон гуфтанд дар ин ҷаласа онҳо аз чанд мушкили худ садо баланд карданд, аз ҷумла аз тасмими талаби 25% аз даромади онҳо. ин ронанда бо далели мушкил пеш наомадан дар кораш нахост ном ва чеҳрааш нишон дода шавад. программаи дуруни дохилаи ам ширкати ё гап задан баъд пилос гуфтанд ки ана бояд мо фоиз монем, давнем фоиз бояд монем 25% бояд монанд, ай сари 10 сум 2 сомону 50 дирам бояд бигиранд. бояд ҳамин хел гапай дар гапи ширкат. ба гуфтаи ӯ дар сурати талаби пули иловагӣ маҷбур аст корро бас кунад ва ба сафи бекорон бипайвандад. эътирози дигари ронандагон дар ин ҷаласа аз нақзи кодекси меҳнати тоҷикистон будааст. мегӯянд ширкатҳои таксиронӣ моҳе ҳамагӣ як рӯз ба онҳо ҳаққи истироҳат медиҳанд. ширкат аз ронандагон новобаста аз кор кардан ё накардан ҳар рӯз 100 сомонӣ талаб мекунанд. баъд мо дар бораи 100 сума саволаш додем. гуфтем хай нами 100 сумаш барои чи? 100 сума ба мо тааллуқ надора мега. ин 100 сума ба мо тааллуқ. ба мо гуфтем ба ки тааллуқ дора? автобаза да мегем, автобаза мега ба мо тааллуқ надора. шуморо мегем, шумо мегем ба мо тааллуқ надора. касе хосте сай омаде сай дар болои ҳамин такси ҳам пул монде сай ҳам фоиз монде сай мо намедонем ки арз дод мона дар киҷо бикунем. ронандагон мегӯянд агар рӯзе аз зарурат ба кор набароянд ҳам аз ҳисоби худ ба ширкат пул месупоранд. намояндагони ширкатҳо борҳо таъкид карданд ки дар ҳолатҳои зарурӣ ронанда метавонад бо пешниҳоди ариза истироҳат гирифта аз пардохти пул озод шавад, чизе ки ба қавли ронандагон дар амал иҷро намешавад. мега одих метем ин дуруҳа. ман ширкат рафтам дар ҳамун ширкат ин ҳами ай коғази диаметри бачам бад амира бурдам. гуфтам ина ман рохат дорам. мақсад мара 3 рӯза ҷавоб битен ки ман ин анализаи бачамай то ҳатто дору то ҳамҷара навистаган ман ҳами дора бояд ман барам дар духтар дар ленинобод нишон битам. гуфт ки ана майла бар нишон битем биё бо ҳам 300 сум дигата биспор одих мо надорем. ин хеле гап нестай. ман ба рохат рафтам ба коғази то ҳозира ман доруи амира ба худо қасам харидагӣ нестам. зурум намераса.
моҳи июни имсол шаҳрдории душанбе танҳо ба 4 ширкати мусофирбарӣ иҷозаи таксиронӣ дар ҳудуди пойтахтро дод. Инҳо ширкатҳои Экотакси, Олуча авто, Ковён ва Сафо таксӣ ҳастанд, вале номи моликонашон маълум нест. дар назар аст барномаи ҷуръат тадриҷан дар ҳама таксиҳои душанбе роҳандозӣ гардад. ҳоло танҳо бахше аз таксиҳо онро доранд. маҳдудияти барқ дар тоҷикистон ҳаст ё нест? саволест ки расман ҷавоби яксон надорад. масъулини шабакаҳои барқ ҷорӣ шудани маҳдудият дар таъмини барқро дар минтақаҳои кишвар рад мекунанд ва мегӯянд ки агар дар кадом деҳа ё ноҳия чанд соат барқ набуд, пас корҳои таъмир ҷараён дорад. вале дар асл ба иттилои манбаъҳои радиои озодӣ дар мақомот ва ҳам ба шаҳодати сокинон, дар баъзе минтақаҳо инак 6 рӯза аст маҳдудияти шадиди таъмини барқ шурӯъ шудааст. ҳамкоронам Иршод Сулаймонӣ ва Шаҳлои Абдулло вазъи сокинони минтақаҳои мухталифи Тоҷикистонро дар як гузориши хулоса мекунанд. аз Кӯлоб, аз Данғара, аз Рӯдакӣ, аз Ваҳдат, аз Мастчоҳ 3-4 рӯз аз шикояти сокинон аз сартосари Тоҷикистон дар мавриди қатъи реҷавӣ вале беогоҳии барқ шабакаҳои иҷтимоиро фаро гирифтааст. мардум мегӯянд рӯзона аз соати 8 то 17 ва шабона аз 21 то 5 субҳ барқ қатъ мешавад, аммо далелашро намедонад. Не нафаҳмидем ли меча мо гуфтем ха ягум ҷози ремонт рафтса ин мисол раҳора ремонт кадестиян ко тозагӣ доранд, мо гуфтем ягум сталба соз доранд, ягум кор кадестиян хамош накшида бошад. сокинон мегӯянд бебарқӣ рӯзгори бе ин ҳам мушкили онҳоро мушкилтар кардааст. свет охи ҳама чи дар кора ина як торикиро намебинӣ пешта оли хай бина я овай авқота я бина ҳамомда ои ҷӯш дар кор свет бе свет намешава кори мо ои мо свет қатъия свет ки мур ои мо қоқ мешава омад омон меояд. мухотобони радиои озодӣ бо ирсоли навору далелҳо хостори донистани сабаби вазъ шуданд. мақомот ҷорӣ шудани бо реҷа додани барқро намепазиранд. дӯстмурод Тоҳиров, сартанзимгари шабакаҳои интиқоли барқи Тоҷикистон мегӯяд онҳо то 1 октябр низоми тақсимоти барқии кишварро ба давраи тирамоҳу зимистон омода мекунанд. лимит нест то 1 октябр спорӣ шуд ки ҳамин сатҳои барқи зеристгоҳ трансформаторо генераторо дар тамоми ҳамин чизо омода бошанд барои давраи тирамоҳу зимистон. бошандагони шаҳру навоҳии минтақаи Кӯлоб бо ирсоли наворҳо иддао мекунанд ки шурӯъ аз 22 сентябр дар як шабонарӯз ҳамагӣ 7 соат барқ доранд. свет умуман нест. ноҳияи Данғара деҳаи Себистон аз соати 4 метан 8 мекушанд, бегаҳ соати 6 метан 9 мекушанд. бошандагони пойтахт низ дар баробари манотиқи дигар аз бебарқиҳо шикоят доранд. як масъули баландпояи шабакаҳои тақсимоти барқи Тоҷикистон ки нахост аз ӯ ном барем, ба радиои Озодӣ таздиқ кард ки шурӯъ аз 23 сентябр расман дастури ҷорӣ кардани лимити барқро гирифтанд ва эҳтимол 1 октябр барои аҳолӣ эълон шавад. аммо ниҳодҳои масъули барқ дар Тоҷикистон вазъро барои мардум расман шарҳ намедиҳанд. солҳост дар Тоҷикистон бо оғози фасли тирамоҳ реҷаи нақшавии додани барқ ҷорӣ мешавад ки мақомот онро ба кам шудани ҳаҷми об дар обанбори нерӯгоҳи норак рабт медиҳанд. ба ҷуз пойтахт, шаҳрҳо ва маркази вилоятҳо сокинони манотиқи дигари кишвар умдатан дар як шабонарӯз 7-8 соат барқ доранд. ин маҳдудият аз охири моҳи сентябр то нимаҳои моҳи апрел идома мекунанд. талаботи солонаи Тоҷикистон ба барқ дар маҷмӯъ 19 миллиард киловатт соат нерӯи барқ аст. ҳарчанд бино ба омори расмӣ дар нимаи аввали соли 2025 аллакай 11.8 миллиард киловатт соат нерӯи барқ тавлид шудааст. аммо зоҳиран мардуми Тоҷикистон дар 2-3 соли ахир чунин аҳвол хоҳанд дошт, зеро Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон декабри соли 2004 дар паёме ба парлумон гуфт то моҳи майи соли 2027 норасоии нерӯи барқ дар кишвар пурра бартараф ва Тоҷикистон ба истиқлоли комили энергетикӣ ноил мегардад. ҳарчанд аз ин пештар низ ин гуна ваъдаҳо шуда буд. дар як зиндони канори Теҳрон баъди 10 рӯзи беморӣ Сумайя Рашидӣ, як фаъоли сиёсии Эрон даргузашт. хабаргузории мизон ки ба низоми додгустарии Эрон рабт дорад рӯзи 25 сентябр дирӯз яъне иддао кард ки Рашидии 42 сола бемории сар яъне эпилепсия дошта, дучори ташаннуҷ буд ва мудом дарди сар дошт ва рӯзи 15 сентябр аз по уфтод.
در خبری رسمی آمده است که او را نخست طبیبان بیمارستان زندان قرچک و بعد این در بیمارستان شهر ورامین معالجه کردند. ولی آژانسی فعالان حامی حقوق انسان که در ایالات متحده آمریکا واقع است به نقل از طبیبان گفتند که در اصل سبب بد شدن وضع سلامتی رشیدی در آن بود که به او سری وقت یاری طبی رسانیده نشد. گروه هنگام فعالان حقوق انسان واقع در نروژ نوشت که طبیبان زندان به جای رسانیدن یاری مناسب طبی به او دارو و درمان آرام بخش میدادند. سلام، اگر خط و خبر میخواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش ها و تحلیل ها. چی میگذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. 3 سال بعد قبول برنامه درباره وسیع کردن جنگلزارها و به خواجگی‌های دهقانی دادن صدها گکتار زمین حالا دوباره بیش از آنها را به منفعت دولت برمیگرداند. چون این کار با سپارش مقامات بلندپایه و تحت نظارت ساختارهای حفظ قانون جریان دارد. جزئیات قرار نو را همکارم محمود جان رحمتزاده گزارش می‌دهد. حکومت تاجیکستان دستور داده است که خواجگی‌های دهقانی صدها گکتار زمین را به جنگل برگردانند. این زمین ها را سالها قبل برای تشکیل خواجگی دهقانی به مردم داده بودند. وزیر هم سپارش پرزیدنت است، سپارش حکومت جمهوری، پروکراتور گنرالی هم خاص سر کار گرفته است برای برگرداندن همین خواجگی‌های دهقانی که در حدود خواجگی جنگل هستند. با گفته مقامات برای تشکیل خواجگی دهقانی در حدود جنگل قرار حکومت جمهوری لازم است. جنگلبانها میگویند تنها آن خواجگی هایی که در زمین های جنگل کشت و کار را دوام میدهند قرار حکومت را در دست دارند. قانون قطعی اما خواجگی دهقانی را ما اعتراف میکنیم که حکومت جمهوری توشان او را قرار دادگی است. قرار داده بشه و در حیات خواجگی دهقانی و در حیات جنگل است. جنگلبان‌های منطقه کلوب در اختیارشان 324,000 گکتار زمین دارند. از این مقدار 38,066 گکتارش به ساکنان موقتا داده شده است. معلوم نیست که چقدر از این زمین‌ها باید به اداره جنگل برگردانیده شود. تو این وقت دادستان کل قرار 16 خواجگی دهقانی را بکار و زمین‌ها را به جنگل برگردانیده است. خواجگی جنگلی خوالین 4 عدد 320 گکتار برگرداندند. داشتجان 2 عدد 1497 گکتار برگرداندند با خواجگی جنگل گرداندند. بالجون 2 عدد 200 گکتار، فرخور 8 عدد 1593 گکتار، جمع 3610 گکتار برگرداندند با خواجگی جنگل وایشون کردند. سال 2022 حکومت برای وسیع کردن جنگل برنامه مخصوص قبول کرد. بر پایه این برنامه تا سال 2040 باید در جنگل‌های تاجیکستان 2 میلیارد درخت شناندیده شود. از این 860 میلیون درخت به ولایت ختلان راست می‌آید. موافق این برنامه همچنین تا 30% چراگاه‌ها در جنگل کم کرده می‌شوند. یک ورزشگر برزیلیایی با سکیت سواریش اسمش را در کتاب رکوردهای گینز جای داد. ساندرو دیاز سواری پاره تخته روی چرخ روز پنجشنبه اولین کسی در سیاره شد که توانست بلندی برابر با عمارت 22 آشیانه را در شهر پورتو الگره فتح کند. ساندرو دیاز که خرسندیش را پنهان نمی‌دارد گفت بعد تجربه 13 ساله از بلندی بینای ردبول به زمین پریدم، این برای من یک تجربه دیوانه‌وار خوب بود گفته است. برابر با رکورد پریدن از عمارت بلندترین او سوار اسکیتبورد سرعت بهترین در جهان را هم به نمایش گذاشت. سرعت ساندرو دیاز 65 کیلومتر در ساعت را تشکیل داده است. دیاز 50 سال دارد و میگوید باور نداشت که در این سن میتواند به چنین یک موفقیت دست یابد. در همین جا این نشر برنامه اخبار آزادی به اتمام میرسد. سپاس که تا این لحظه ها با ما بودید. برای خبرهای بیشتر لطفاً سری بزنید به سامانه azadi.org. اینچنین از صحیفه های ما در شبکه های اجتماعی اینستاگرام، تلگرام و تیک تاک و فیسبوک استفاده کنید. اگر خود شما هم شاهد کدام خبر یا حادثه بودید لطفاً با رادیو آزادی در میان گذارید. سپاس و خداحافظ.